тамошобинони азиз, як хабари хуш аз замонави медиа, аз телевизиони ҳафтситора, Парлам медиа ва Валиев Баҳром барои шумо дар шаби соли нав, яъне 31 декабр як кинокомедия тайёр карда истодем. Имрӯз якум рӯзи сиёмка. ба фикри ман шумо маъқул мешавад кино хай бо видеоҳои нав дар YouTube канали Шоу Медиа пайдо мешавад. Бо мо бошед ва аз навгирии кино пайдо мешавед. Кстати, режиссёри кино Немиҷон Пирматов, замони медиа гуфтам ки Немино. Кино филмса Дисиди фильм, Дисиди Акмал Восиди, ҳамроҳи Даврон Восиди, ҳамроҳи мо Даврон ҷаноб меҷанда ман традишона печалак касиям. Хай бо видеоҳои нав интизор шудам. пешкаши шумо мегардад. Кора сам мекунем сценарий. Рафтем. Сценарий нигоҳ мекунем, одамон интерес мешавад хуш. мо гуфта намонем ки филм бо tasviri телевизиони ҳафтситора, Парлам медиа, замонави медиа ва ҳамроҳи ман Баҳром Валиев пешкаши шумо мегардад. рӯзҳои наздик пешкаши ҳама дар телевизиони ҳафтситора мегардад. Шаби 31 декабр.